дуруди бепоён. Ман хушнос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам ва ба саволҳои шумо оиди аз дохили маҳбас наздикони шумо чӣ тавр ариза пешниҳод кунанд, шикоят пешниҳод кунанд, имрӯз ба саволҳои бешумори шумо ман ҷавоб медиҳам. ва ҳаминро ба шумо мефаҳмонам, ки пештара видеода ман оиди навиштани ариза ман каме ба шумо ёдрас кардам ва имрӯз бо саволҳо пайдо шуданд, ки баъзеҳо наздиконашон дар турмаҳои шаҳри Душанбе ва Ёвон, Норак адои ҷазо доранд, судшуда ҳастанд, маҳбус ҳастанд ва аксарияти шумо мегӯед, ки мо имконияти гирифтани адвокат надорем ва мехоҳед, ки ҳамон шикояти кассатсионӣ ё шикояти назоратиро худи ҳамон наздикони шумо аз дохили маҳбас ва СИЗО пешниҳод кунанд. аз дохили маҳбас ва СИЗО пешниҳод кардан чунин аст: агар шумо имконият дошта бошед адвокат гиред, хубтар аст. Адвокат дар асоси қонун аризаи шикояти кассатсионӣ ё ки назоратиро ба тариқи юридикӣ менависад ва дар асоси ордер дохили СИЗО ё маҳбас шуда имзои ҳамон маҳбусро ё ки судшударо мегирад, рӯзмоҳсолро менависад, ба мақомотҳои марбута рафта месупорад. агар ки имконияти адвокат гирифта надошта бошед, ҳамон наздикони шумо дохили маҳбас ё СИЗО бошанд, онҳо бояд худашон варақи сафед дошта, ручка дошта, ду экземпляр, ду нусха ариза менависанд. агар хоҳанд аз болои ҳукми суд менависанд, хоҳанд шикояти назоратӣ менависанд, хоҳанд шикоят аз болои ягон корманди ҳамон маҳбас ё ки шикоят аз болои корманди маҳбас метавонанд, ки ба прокурорҳои махсус, ки оид ба ҳамин маҳбасҳоанд, ба онҳо пешниҳод кунанд. ҳуқуқ доранд ба прокурори генералӣ, ҳуқуқ доранд дар вилоятҳо бошанд ба прокурорҳои вилоят, ба судҳои вилоятӣ, ба тамоми мақомотҳои ҳамон дахлдор метавонанд шикоят баранд аз дохили ҳамон маҳбасу СИЗО. чӣ кор бояд кард? вақте ки менависед, фаромӯш насозед, аввал дар ҳамон шапкаи ҳамон ариза менависед. масалан гирем, агар ба суди шаҳри Душанбе аризаи шикоятӣ навистанӣ бошед аз болои ҳукми суди ноҳияи Исмоили Сомонӣ ё ки ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, менависед, ки ба коллегияи оиди ба корҳои ҷиноятии суди шаҳри Душанбе аз номи фалон фалон ному насаби худро менависед, аз номи судшуда ва ному насабатонро ки нависед, суроғаи хонаро менависед ва ҷои маҳбус будагитона менависед, дар кадом ҳамон вай қарор доред, СИЗО ё ки маҳбас, ҳамонро ҳам менависед. баъд дар поён менависед шикояти кассатсионӣ ё шикояти назоратӣ ё шикоят, ҳамонро менависед ва дар поёни ариза менависед. масалан агар бо ҳукми суди ноҳия норозӣ бошед, менависед, ки фалон рӯз моҳ сол аз тарафи масалан суди ноҳияи Сино нисбати ман ҳукм бароварда шуд, ман дар асоси ин ҳукм мақсад 10 сол аз озодӣ маҳрум шудам, ман бо асосҳои зерин бо ҳукми мазкур розӣ нестам ва дар поён бо чизе ки розӣ нестед, факту далел доред, ҳамонро менависед. дар поён менависед: хоҳиш мекунам дар коллегияи судие ки мешавад дар оянда ман таклиф карда шавам, ман иштирок кунам ва кӯтоҳакак нависед ва дар поён рӯз моҳ солро нависед, имзо гузоред ва талаб кунед, ки худи шумо рафта дар канцелярияи ҳамон маҳбас ё СИЗО ҳамон аризаро якеашро супоред, дигарашро имзои ҳамон корманди канцелярия ё шӯъбаи умумиро гирифта дар дастон истад. ҳатто муҳр печат бояд монанд, ки аз шумо ариза гирифтанд ва дигарашро дар дасти шумо имзо монда диҳанд. ва шумо интизор мешавед вақте ки суд, коллегия суди оид ба корҳои ҷиноятӣ дар суди шаҳри Душанбе шуд, шуморо ҳатман бояд даъват кунанд ва шуморо бояд баранд ба он ҷо ва шумо метавонед баъд пурра шикоятатонро дар ҳамон маҷлиси судӣ пешниҳод кунед. шарт нест, ки шумо ба монанди адвокатҳо 2-3 саҳифа ҳама тарафа юридикӣ нависед. ақаллан камакак, кӯтоҳакак нависед, то ки ҳамон шикояти шумо баррасӣ шавад ва шумо метавонед дар маҷлиси судӣ пурратар гап занед. барои ҳамин ба дигарон фиристонед гуфтаҳои моро. шумо ҳуқуқ доред аз дохили маҳбас СИЗО ба тамоми мақомотҳо ариза нависед. ягон корманди маҳбас ҳуқуқ надорад шуморо гӯяд ариза наменависед, аз дасти шумо аризаро гирад ё ба шумо имконият надиҳад, ки ба шӯъбаи умумӣ ё канцелярия рафта аризаи худро супоред. ҳуқуқ надоранд. мувофиқи қонун шумо ҳуқуқ доред. наздикони шумо агар дар он ҷо қарор доранд, ҳуқуқ доранд. касе ба шумо агар монеагӣ кунад, метавонед ба прокурорҳои махсус ҳастанд, спецпрокурор шикоят баред, метавонед ба прокурори ҷумҳурӣ шикоят баред, ба тамоми мақомотҳои дахлдор метавонед шикоят баред аз болои ҳамон нафароне ки монеаи шумо мешаванд, намехоҳанд ки шумо шикоят баред, шикоят нависед ё шуморо шиканҷа медиҳанд. барои ҳамин ба шумо ёдрас кардам ва саволҳо бошад марҳамат, дар канали Ширин Ибронова ман метавонам ба саволи шумо чунин ҷавоб диҳам.
ҳозирашта чӣ саволе ки буд ман ба ҳамин саволҳои додашуда ҷавоб додам. ба дигарон фиристонед, то ки дигарон низ огаҳ шаванд аз ин гуфтаҳо. падилиса кунед, дар амони худованд бошед. ман бо шумо будам ҳуқуқшинос Ширин Ибронова.